дӯстони гиромӣ, дуруд ба ҳамаи шумо. Нашри дуюми Евро 2024 манзури шумо мегардонем. Инҷо мо дар бораи чемпионати Аврупо баъзе маълумотҳои ҷолибро омода кардем, ки манзури шумо хоҳем кард. Якчанд иттилоъҳои ҷолиб дар мавриди рақобатҳои гурӯҳӣ, ки бисёр ҳам диданӣ ҷараён доранд. Бахусус футболбози шветсариягӣ Ҷердан Шакирӣ яке аз голҳои зеботарини худро дар ин чемпионат ба самар расонид. Медонед, ӯ 6 турнири охир аст, ки ҳамин гуна бозӣ мекунад ва ҳамин гуна голҳои зеборо ба ҳадаф мерасонад. Як лаҳзаи голи ӯро ҳамроҳ мебинем ва баъдан мо идома медиҳем. Германия ё худ Олмон ҳамчун мизбони мусобиқа аввалин шуда ба марҳилаи плей-оффи ин чемпионат роҳ ёфт. Олмонро яке аз муддаиёни асосӣ ё фаворити асосӣ барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар ин чемпионат медонанд. Ба ҷуз аз Олмон боз кӣ метавонад муддаии асосӣ бошад? Шумо фикри худро ҳатман дар поёни ин видео бинависед. Ба фикри бисёриҳо Португалия аст, аммо ман мегӯям, ки Италия ва Англия низ яке аз фаворитҳои асосии ин чемпионат аст. Клаус Гусела, яке аз футболбозони мунтахаби Албания, дирӯз як рекорди таърихии 100-соларо аз нав навишт. Ӯ дуюмин футболбоз дар таърихи ин турнир шуд, ки ҳам ба дарвозаи худ ва ҳам ба дарвозаи рақибон гол зад. Қаблан ин корро 100 сол пеш як нафари дигар ҳам анҷом дода буд. Ба ҳар ҳол ин кори футболбози албанӣ дар таърихи чемпионат навишта мешавад. дирӯз мунтахаби Хорватия бозии дуюми худро дар гурӯҳ анҷом доду бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст кард. Бисёриҳо баъд аз ин вохӯрӣ бар он назаранд, ки хорватиҳо шонси баромадан ба плей-оффро аз даст доданд. Майлу ки Хорватия ҳамагон барои худи Лука Модрич дилшон месӯзад, ки оё ин футболбози таҷрибадор, ки моҳи гузашта бо дастаи Реал Мадрид Лигаи Чемпионҳоро ба даст оварда буд, акнун тарки Евро мекунад ё то охир муборизаро идома медиҳад. Манам мехоҳам, ки Лука Модрич дар чемпионати Аврупо ҳунарнамоии худро идома бидиҳад. Футболбози мунтахаби Португалия Роналдо не Пепет рекорди нав дар чемпионати Аврупо гузошт. Ӯ дар синни қариб ки 42-солагӣ ҳанӯзам дар футболи муосир ҳунарнамоии муҷалло дорад. Футболбози 42-солаи португалӣ ба мисли ҷавонони бисёр ҳам таноманд дар мунтахаби Португалия ҳунарнамоӣ дорад ва ин аз зумраи калонсолтарин футболбоз дар таърихи чемпионати Аврупо дониста шуд. Мунтахаби Португалия таҳти сарварии Криштиану Роналдо бо мушкилии зиёд бар тими миллии футболи Чехия дар бозии аввали гурӯҳӣ ғалаба кард. Ҳамагон бар он назар буданд, ки Роналдо дар ин бохӯрӣ ҳатман ба дарвозаи Чехия гол мезанад, аммо ин тавр нашуд. Футболбоз ҳарчанд рекорди нав гузошт, ӯ шашумин маротиба аст, ки дар чемпионати Аврупо иштирок мекунад, вале дар бозии аввал ба задани гол мушарраф нагардид. Антирекорд ё яке аз ҳангомаҳои асосии чемпионати Аврупо дар бохӯриҳои гурӯҳӣ ин бечора Ромелу Лукаку шуд. ӯ яке аз футболбозоне гашт, ки аз ҳама бештар шонс дошт, ки гол бизанад, вале ҳисоби вохӯриҳо 2-0 ба суди Унев ба суди ВАР гашт. Чанд голе, ки ӯ ба самар расонид, аз ҷониби ВАР бекор карда шуд. Алда Гулер ва ҳамзамон Ламин Ямал аз зумраи ҷавонтарин футболбозон дар чемпионати Аврупо шуданд. Ямал 16 сол дорад ва футболбози турк бошад 19 сол дорад. Ҳарду дар аввалин иштироки худ яке ба ассист даст ёфт, дигаре ба задани голи зебо. ҳангоме ки чемпионати Аврупо идома дорад, барои бозиҳо ҳам баҳсу музокираҳо зиёд аст. Бахусус як подписчики шабакаи Формула 55 чунин шарт гузошта буд, ки агар Роналдо гол бизанад, шумо ан ҳамин гуна як тӯпи брендиро ба ман тақдим мекунед. Агар на, ман сари худро қоқ метарошам. Ҳамин гуна Роналдо ба дарвозаи Чехия гол задан натавонист. Мо аз ӯ талаб кардем, ки бояд сари худро битарошад ва ҳамин гуна шуд. Мардак лавз кард ва кори худро кард. Бо вуҷуди он, ки ӯ сари худро тарошид, аммо мо барояш як тӯҳфае тақдим кардем. мо бо админи телеграми Формула 55 шарт бастем, ки агар Криштиану Роналдо дар бозӣ бо Чехия гол занад, онҳо ба ман тӯб подарка мекунанд ва агар гол ки назад, ман сари худро кал мекунам. Вале афсӯс Криштиану гол назад, вале Формула 55 ваъдаи худ истодан ва нов ба сазон ки шаҳро бой додам, ба ман тӯпу кепка ва
футболкаи фирмавиро тӯҳфа кардам. Ба Роналдо чӣ гузонӣ? Ба Роналдо бурдбориҳо лучи банварди евро шавад евро 2024 Португалия гирад. дӯстони гиромӣ, бахши дуюми барномаи мо ин сафар ба марказҳои фарҳангию фароғатӣ пурсишу ва гузарондани викторинаҳо бо мухлисони футбол мебошад, ки мо инро анҷом додем ва онро пешниҳоди шумо мекунем. Hi, I'm Matti from Poland. I'm here watching. салом, ман Матип аз Полша ҳастам. Бозиҳои Евроро тамошо мекунам. Мутаассифона Полша дар ин бозӣ шикаст хӯрд. Ман фикр мекунам, ки давлати Португалия чемпиони Аврупо мегардад. Барои он ки он ҷо Криштиану ҳаст ва ӯ ҳоло ҳам бозии хуб мекунад. Агар мо дар бораи беҳтарин ҳамлагарон сухан кунем, пас ин ҷо ду нафарро интихоб мекунам. Аз сабабе ки ман худ аз Полша ҳастам, Роберт Левандовский ва Криштиану Роналду нишонзанҳои беҳтаринанд. унвони беҳтарин футболбози чемпионатро метавонад Килиан Мбаппе ва ё Ҷуд Беллингем соҳиб бишавад. Фаронса ва Португалия дар финал боз рақобат мекунанд ва ман мехоҳам ки Португалия ғалаба кунад. Фаворитҳои асосии Португалия, Англия, Фаронса ва Испания мебошанд. тақдири тури тиллоӣ аз чемпионати Аврупо вобастагии зиёд дорад. бисёр ҳам мушкил аст дар ин бора чизе гуфтан. аз сабаби ки Реал Мадрид Испания ва Лигаи чемпионҳоро ба даст овард, барои Ҷуд Беллингем шонси хуб пайдо шудааст. шояд Мбаппе низ номзади асосӣ шавад, аммо ҳоло касеро фаворит гуфтан ғайриимкон мебошад. I don't think they are going. бачаҳо, як сурат нишон метавонам. ҳамаи амиро тренероан, ҳамаи амира чӣ связ кардагия? як чиз. як чи ҳамаи амира связат мекунад. Чи? Англис Премьер Лига. чор тренера як чи связат мекунад. Чи? Як чиз? PSG. Дуруст. Тухелай, Анчелотиай, Почетиноай, ба ки буд? Оид дар баробари чемпионати Европа боз як турнир дига сар мешавад. Копа Америка. яъне фикр кард кадом мунтахабҳо аз ҳама бештар чемпионати Аврупоро ба даст овардагианд? Чемпионати Аврупоро? ин турнира ба даст овардагианд. Испания. ду давлат ай ҳама бештар ба даст оварда. Якш дуруста Испания гуфтиё? Дуюмиш ки? Италия. Не. Не. Испания дуруста. Қатиш бо як давлати дигае ки баробаран ҳар ду ҳамин турнира ай ҳама бештар ба даст овардагианд. Франция. Германия чи? чемпионати Европа бори чандуме ки мегзарад. Қайбо бароям пешниҳод мекунам. 15, 17, 21. 17. Дуруста. Биё бас. Заде сайба. 17 баша дуруста яра киште синим киштана ки оғи. дар история ҳамин сборни Дания дар чемпионати гузашта як ҳодиса рух додагия чи ам? Эриксен дили шайкормун харид. аз ҳайати дастаи нами Англия 5 ё 6 нафар состав шавозе ки дар майдон бозӣ Ҳозиша Беллингем, Фил Фоден, Харри Кейн, Кайл Вокер, Jordan Pickford, басай. Букайо Сака, 7 каши. 4 футболистеро бигӣ ки ҳам қати Месси бозӣ кардагианд, ҳам қати Роналдо. Ди Мария, Ята, Рамос Дта, Данилу зашиди ки PSG дар сборни Португалия қати Роналдо бозӣ кардагай, дар PSG қати Месси бозӣ кардагай. Баъд Нуно Мендеша ки ҳозир дар Португалия бозӣ кард қати Роналдо, ӯ ҳам қати Месси бозӣ кардагай. Ӯ 2 сезон пеш. Ҳама шаб дро проверка кардем. Кира фаворити асосии чемпионати Европа медонед? Масалан ки чемпион мешава? Германия. Финал ки меброяд? Финал Германия қати Италия. Лучи бомбардир ки мешава вақти шумо? Як кас боша Мбаппе. Лучи игрок турнира ки мешава? Ҷуд Беллингем. 4 фаворити асосии чемпионат яъне ки 4 ба полуфинал меброяд? Германия, Италия ҳастай, Франсия, Голландия. Ба лучи гола ки мезанад вақти шумо? барои хеле бозиҳои хеле голора як одаме мезана ки вообще на звездаи на ҳичия. Як омад мекуна мезана. Золотой мяч ин сезонда ки мегирад? Винисиус. ва гуфти шумо чемпиони Европа ки мешавад? Германия, барое ки ҳам мизбони чемпионати Европа ҳастад, ҳам бозингарош дар сатҳи олӣ ва клубҳои нағз бозӣ мекунанд. Финалисто ки мешавад ба ҷуз аз Германия дар финал ки аст? Фаронса ва Германия дар финал. Бале. Лучи бомбардир ки мешавад ба шумо? Мбаппе, Фабиан Вильсер. Ҳамин нағз бозӣ мекунад, метавонад ки ваям чӣ шавад, лучи бомбардир шавад. лучи игрок турнира ки бояд шавад ба гуфта шумо?
роналду барое ки охирон вайша меҳнат мекунад чиз мекунад барои аммо бояд худша хуб нишон диҳад. 4 дастае ки метавонанд то полуфинал бираванд. фаронса, португалия, германия, англия. Ва ин сезон дар куби тиллоиро ки мегиравад? ака бо иҷоя коп америка ҳастад то мисол ба қарибӣ сар мешавад метавонад ки винисиус мақсад дар оҷа бозӣ дора мақсад номинанта барое ки дар реал мадрид финала ҳам гирифта ҳам хуб баромад кард ҳам чиз кард баъд аиҷа мақсад белингем соз рафтеста дута мақсад барбабар рафтестаям агар омад куна англия мисоле ки футбола ҳечи гуфта намешавад чемпион шавад метавонад ки белингем шавад. Агар Копа Америка дар Бразилия чемпион шавад? бразилия жуниор. ва фикри шумо дар ҳамин чемпионати Европа ки ғолиб мешавад? غالب گرمانیا یا نیوزیلند ҳамин чемпион мешаванд. шумо кадом дастаро мухлисед? ما ایتالیا ایتالیا барои шумо ба италияда бовар надоред? ز باید که بر اسپانیا در نمیدونم باختیم чемпион намешавад. نه چمپیون نمیشه این سال چمپیون نمیشه дӯстони гиромӣ, ин буд нашри барномаи Евро 2024. дар телеграм-канали мо тамоми бохӯриҳои чемпионати Аврупоро ба таври мустақим тамошо бикунед ва ҳамзамон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳатман ҳар гуна розыгришҳоро мо анҷом медиҳем ки иштирок карда соҳиби тӯҳфаҳо бишавед. хайр, то дидорҳои навбатӣ, сарбаланд бошед.